ҳамагӣ 510,000 сомонӣ ва шумо соҳиби мана ҳамин духонагаи фурӯшӣ мешавед, ки бо таъмири дизайнерӣ, таъмири нав ва замонавӣ таъмин мебошад ва дар шашум ошёнаи бинои новостройка ҷойгир аст. Фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. хона дар гардиши Ленингради ноҳияи Рудакӣ ҷойгир мебошад. Аз ин тараф гардиши Ленинград, гардиши фабрика ва роҳ ба сӯи мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе, аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рудакӣ. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Дар ҳамин блок бисёри баъд гап намезанем, рафтем. Дар назди бино ҷои таваққуфи мошин зиёд мебошад ва марҳамат худи маҷмӯаи истиқоматӣ. мана ҳамин падист. дар бино лифт ҳаст, кор мекунад. мегузарем ба худи хона. марҳамат дӯстони азиз, планировкаи хонаам мефаҳмонем. инҷо ошхона, ҳоҷатхона ва ҳаммом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра. ду хонага кардагианд бо масоҳати умумии 45,4 метри квадратӣ дар шашум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошёна иборат мебошад. сохтмони биноам ба анҷом расидагӣ аст. мардум зиндагӣ дорад, лифт кор мекунад. дар наздикии хона бошад ҳам мактаб, ҳам масҷид, ҳам боғчаи кӯдакона, инчунин коллеҷи тиббӣ ва дута бозорча дар назди бино ҳаст. бо транспортам умуман мушкилӣ нест. нархи хона бошад чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем 510,000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд. дӯстони азиз, хотир расон мекунем, канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. Дом Тиҷей, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.